ҳамватанони азиз, ҳамаи шуморо ба ифтихори рӯзи ваҳдати миллӣ ва ба имзо расидани созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ ки яке аз санаҳои муҳиму таърихии Тоҷикистони соҳиб истиқлол мебошад, самимона табрик мегӯям. ба ҳар як хонадони кишвар саломатӣ, рӯзгори пурсаодат ва комёбиву иқболи нек орзу менамоям. 24 сол мешавад ки мо сокинони Тоҷикистони биштосо дар фазои сулҳу ваҳдати миллӣ кору зиндагӣ дорем. таи ин солҳо кулли сокинони кишвар хуб дарк намуданд ки ваҳдати миллӣ заминаи саодати мардум ва таҳкурсии пешрафту ободии ватани азизи мо Тоҷикистон мебошад. бисёр рамзист ки имсол рӯзи ваҳдати миллӣ дар соли ҷашни муқаддасу бузурги миллиамон 30-солагии истиқлоли давлатӣ таҷлил мегардад. ин рӯзро мо ҳамчун рӯзи пирӯзии миллати кӯҳанбунёди тоҷик бар қувваҳои аҳриманӣ, ҳамчун рӯзе ки ба фоҷиаи миллат нуқта гузошт ва ҳамчун рӯзе аз имтиҳони сахту сангини таърих гузаштани давлати тоҷикон таҷлил мекунем. дар ҷанги таъминии шаҳрвандие ки дар оғози даврони соҳибистиқлолии кишварамон ба вуқӯъ пайваст, даҳҳо ҳазор ҳамватанони бегуноҳи мо қурбон шуданд. даҳҳо ҳазор модарон бефарзанд, занон бесаробон ва тифлон ятим монда, зиёда аз 1 миллион нафар шаҳрвандони мо дар дохилу хориҷи мамлакат ба гуреза табдил ёфтанд. хатари аз ҳама даҳшатнок дар он шабу рӯзҳо ин буд ки эҳтимоли пароканда шудани миллати тоҷик ва аз байн рафтани давлати ҷавони тоҷикон ба воқеияти талхи таърихи муосири мамлакат табдил ёфта буд. мардуми шарифи Тоҷикистон хуб дар ёд доранд ки раванди истиқрори сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ ҳанӯз аз иҷлосаи 16-уми сарнавиштсози шӯрои олии кишвар оғоз гардида буд. маҳз дар натиҷаи амалӣ гардидани қарорҳои иҷлосаи воқеан таърихӣ дар мамлакат барои барқарорсозии сулҳу оромӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, ризояти миллӣ, бунёди аркони давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд дунявӣ, ҷомеаи озоди шаҳрвандӣ, низоми ҳуқуқии адолатпеша ва оғози барномаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ заминаи устувор гузошта шуд. мехоҳам бо ифтихор хотирнишон созам ки дар ин раванди мушкилу тақдирсоз, яъне таъмин намудани сулҳу оромӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ваҳдати миллӣ, нақши ҳалкунанда танҳо ба мардуми Тоҷикистон тааллуқ дорад. зеро майлу иродаи мардуми кишвар баробарияти давлат ва ҳукумати мамлакат барои расидан ба ҳадафи ягона дар он аён таъмин намудани сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ нерӯ мебахшад. имрӯз ваҳдати миллӣ ба яке аз арзишҳои муҳими ҷомеаи мо табдил ёфтааст ва масъалаи ваҳдату ягонагӣ дар кору фаъолияти давлат ва ҳар як фарди ҷомеа қадру манзалати баланд ва ҷойгоҳи муҳим дошта, мардуми Тоҷикистон ин арзиши миллиро ҳамеша гиромӣ медоранд ва онро ҳифз мекунанд. аз баракати сулҳу оромӣ мо нақшаҳои худро доир ба пешрафти босуботи кишвар, ободониву созандагии ватан ва зина ба зина беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагии мардум дар доираи 4 ҳадафи стратегии миллӣ
муайян ва мутаид намудем ки имрӯз бо дастгирии самимона ва саъю талоши ватандӯстонаи халқамон дар ҷодаи амалӣ гардонидани онҳо бо қадамҳои устувор пеш рафта истодаем. имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистон хуб дарк карданд ки амалӣ гардидани ҳамаи омолу орзу ва нақшаву ниятҳои ҳар фарди ҷомеа, пешрафту тараққиёти давлат ва ободии ватан маҳз ба сулҳу оромӣ, суботи комили сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ вобаста мебошад. хусусан дар шароити ниҳоят ҳассоси ҷомеаи ҷаҳонӣ то мураккаб шудани авзои сиёсиву иқтисодии ҷаҳон, паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва печида гардидани раванду тамоилҳои ҷаҳонишавӣ, ҳифзи сулҳу суботи ҷомеа ва таҳкими ваҳдати миллӣ аз ҷумлаи вазифаҳои муқаддаси ҳар як фарди бо нангу номуси миллат ба шумор меравад. ҳоло ки мо дар давраи омодагӣ ба таҷлили 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ қарор дорем, бояд тамоми имконияту нерӯ ва саъю талоши худро ба он равона созем ки ин ҷашни муқаддасу бузурги миллиамонро дар рӯяи баланди ватандӯстиву ватанпарварӣ, созандагиву бунёдкорӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ ва дастовардҳои сазовор истиқбол гирем. бори дигар фарорасии рӯзи ваҳдати миллиро ба тамоми мардуми шарифи кишвар самимона табрик гуфта, ба ҳамаи онҳо рӯзгори ободу осуда, бахту иқболи баланд ва ба Тоҷикистони маҳбубамон ваҳдату оромии ҷовидона орзу менамоям. рӯзи ваҳдати миллӣ муборак бошад, ҳамватанони азиз.